салом алейкум ҳамдиёрон азиз, имрӯз 7 августи соли 2025 мебошад. қарор дорем дар боғи ман, ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. ва мо имрӯз бисмиллоҳу раҳмону раҳим гуфта шурӯъ кардем ба пайванд. Мана пайвандгарои мо дар пушти ман истодааст. пайванди гелосро сар кардем ва инчунин пайванди себ мекунем. мана пайванди гелосро аллакай задем. баъд аз 25-30 рӯз мо ин салафанҳоро мекушоем ва ин гелоси пеши гелоси ҷавон аст. гелосе ки аз деҳаи Туда акай Рустам дорад, аз даҳани бақлашкаи 1.5 литра калон аст, яъне 33-34 милиметр аст калон ва такпайвандаш кап 6 мебошад, ки кап 6 ам аз Испания аст. ин олуча нест, ин аз олуча ба қувват аст. Мана баргашо бинед, маълум аст ба олуча монанду, лекин аз олуча ба қувват. барги олуча ин қадар калон нест. ва инчунин пайванд мекунам аз такпайвандҳои гелосҳое ки ман аз хориҷи кишвар овардам. гелосҳои ҷаҳонӣ мебошад, аз инҳо низ пайванд мекунам ва гелосҳои мо тайёр мешавад барои фурӯш дар моҳи декабри 2026. декабр, январ, феврали 27, декабри 26 тайёр мешавад. зоти ин гелосҳоро ман боз такроран соли оянда худо хоҳад насиб бошад тобистон нишон метиҳам, чунки ин гелоси ман ҳам мебандад ва гелоси деҳаи Туда ҳам мебандад. рафта дар Туда нишон метиҳам ба шумо, омада инчунин дар танаи гелоси боғи худам нишон метиҳам меваашро. ба кадоми дар кор аст, муддати мана боғ кардани аст. агар дар тирамоҳи 2026 баҳори 2027 метавонад аллакай дониста монад ки дар боғи ман аз ман ниҳолҳои кафолатӣ дастрас карда метавонад. яъне ки ман одаме ба ҳама маълум ҳастам, хонодари ман маълум аст, боғи ман маълум аст. яъне ки ман кафолат метиҳам ки ба шумо гелосҳои пеши ҷаҳонро дастрас мекунам, метиҳам ба шумо ба фурӯш мебарорам. ана михел ҳамдиёрони азиз, дуогӯи мо бошед ки кори мо барор гирад, пайвандҳои мо гирад, то ҳар яке шумо агар харидорӣ кунед дар хонаи шумо беҳтарин гелосҳо пайдо шавад, хушрӯйтарин гелосҳо пайдо шавад. дар Тоҷикистон гелос бисёр шавад, арзонӣ шавад, боғҳо бисёр шавад, арзонӣ шавад. ҳам чизе ки кам аст, албатта қимат аст, чизе ки бисёр шуд арзон мешавад. ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворчае аз питомники ман. инҷа питомник майда аст. худо хоҳад соли оянда анаваи ангурҳо ман як 4 ҷӯяшро вайрон мекунаму питомник мекунам, то ин ки дар Тоҷикистон ман дар боғи ман беҳтарин гелосҳо пайванда шавад, ниҳолҳояш пайванд карда калон карда ба фурӯш бурорем. гелос, нок, себҳо, нокҳо, шафтолуҳо, бодомҳо, ангурҳо, хуласи гап ҳамин беҳтарин меваҳои дунёро мо дар инҷо модариашро сабзонда, дар инҷо дар питомник сабзонда ба шумо муҳайё кунем. ҳамдиёрони азиз, ба кадоми ин навори ман маъқул бошад, як лайк монад, як подписатсия кунад, ягон сухани хуб бигӯяд. фақат дуогӯи мо бошед. дар паноҳи худо бошед.